Пул бошам ҷангалда шурфа меган ку. Ина нигаҳ ка. Мошина би. Номрош нахе аукционная. Аҷоибот ҳай. Сол чанд? Салом алейкум. Тамошобинони канали рӯзномаи экскаватор, хуш омадем. Ана мо дар Ҳоҷи Шарифем, мошин бозорда. Имрӯз якшанбе. Ана августайда мазмуно. Аз мо қашмоям бозора бинем да, ина Мерседеса бинем. Номрош транзит, номрои телефонаш ҳаста. Чанд шид Мерседес ака? Ҳа? Сол чанда? 2000? Ина акам 40,000 мега ина Мерседес. 40,000. Ина номрои телефоншам 40,000. Соли 2000 буда. Бо муомила дора. 903 308 248. Инам хеле. Хай канали ма канали рӯзномаи экскаватор, дар бораи экскаватор ма шумо да гап мезанам. Хай ина Тойота ана нигоҳ кунед. Тойотара касе мехоҳад экскаватор шида, номрои телефони ма 821 908 07 48. WhatsApp кор мекуна. Ма дар Тоҷикистон ту просто ҳамин номро WhatsApp да бинавис. Акай Зоир ҳамин права экскаватор лозим. Тамом ма шумо да права экскаватор мегӯям. Ина мотор 1.8 сол 99, нархаш 45,000. Номрои телефонаш 915 40 66 63. Ина мошин BMW қош меган, чӣ меганам хеле. Ма қасоз намефаҳмам. Ина Хачибек. Хачибек чанд шид ака? 34. 34 та. Солш чанда? 97. Ҳам дилам гуфт ҳамин 97, 97. Инам хеле нигоҳ кунед. Мошин мошинчаи фасон. Хай ҳамин бозор бозор айда, ҳамин чанд қа пул калон дошта бошам, қа мошин нав мегирӣ. Мегам мошин арзон қимат не, мошин арзон қимат не. Гап састани мошин да. Ина. Хай ман мошинои ҳамин чи да балечикум тари. Ҳозир мегумтон як хай Нива да ина Нива. Мошинои ина Зафира да, Астра, Астра G, Астра H. Ина мошина ма балечикум, ина мошина нигоҳ кунед. Касе ҳам хеле ягон бор каш на 917 16 47 74. Ина Opel Буханка. И сол чанд ака? 2002. 2002. Пулш чи? 53 мегум савдо. Ина 53 мега бо савдо мекунем мега, арзон мекунем мақсад. Ина хеле ина караван простой. Ина марама тамошо кунед. Хай караван простой мо ҳамин Зафира балиш кун биё Зафира бинем чанд сум аст Зафира. Ина номрои Зафира 907 77 35 55. Акай Зафира? Ина нархош занг бизан, ина номрош қапия марама. Мошин беҳад бисёр нигаҳ кунед, ҳамин хел мошина. Ҳам қа мошина, ҳам қа бо харидора, ҳам қа бо фурӯшанда. Дар насиб кас чизе боша. Ина каравани простоя бигем. Сол чанда додаҷон? 96 ина. Пулши 40 сомон, 40,000 сомон ина марама. Хай ана хай диде на? Ҳамтари буда ина. Алишам мешта ина, фурӯшам мешта, алишам мешта. Ана нигоҳ кунед. Ҳозир ман шумо як видео мемонам, чӣ хел бачаҳои ман рафта чӣ кан? Экзамен супоридан, соҳиби права шудан. Шумо ҳам ранги ҳамин соҳиби права бошед. Бумонед, тамошо кунед, чӣ хел гап мезананд. Ана ягон ҷои фанду фиреб нест, фақат шумо ку лайка биҷиқед. Ина. Каса ина мо ба ёрдами акаи Зоир омадем. Ина алҳамдулиллоҳ пакетҳомон дар дастмон. Ина коғазои правамонро праваомонан гирифтем. Ай бачаҳо бисёруш рафтан ишканамон. Се чор нафар дигар дар он зиндагиай. Ай кадоме ки хоҳишмандай, марҳамат номрои акаи Зоир қати занг бизанед. Иншоалло ки ёрдамтон мекунад. Акаи Зоир ба шумо раҳмати бисёр. Шумо миннатдорем. Худованд нигаҳбон боша ҳамаро. Зинда боша акаи, саломат боша. Ина любой хел мошин аст. Гап чи да? Гап ҳами пул да пул. Пул бошам ҷангалда шурфа меган ку. Ина нигаҳ ка. Мошина би. Номрош ина хел аукционная. Аҷоибот ҳай. Сол чанд ай мошина ака? 2010 ина мошин. Пулш чи? Ина 85 сомон. 2010. Бензин, газ, моторш чи? Якнима? Моторш вообще экономичный буда. Ҳамин ким биёда фақат телаш мекунад ақибнеки. Ина кондиционер. Номерои телефонтон нависагӣ? Куя бугу? Хута нишон бутун? Чанд номро? 996 14 15. 996 14 14 15. 93 қасар мешавад. Гап нест бародарҷон. Инам хеле. Номрош аукцион нишон додум уже. Инам хеле, инам хай Ҳоҷи Шарифа, хай бифаҳмед да. О, сунда ята трактора. Ин Нексия, не, не, Нексия спортивный буда, нигоҳ кунед. Сол чанда? 99. Ина 99 сол. Пулши ина номрош. 10000 сомон ина. Бо савдо, бо муомила дошта. Мошин меҳнатӣ буда. Фақат газш метӣ. Хай ҳамин хеле. Ана видеоро тамошо кунед, чӣ хеле экзамен спордан дидед, на? Хай фаромӯш накунед лайка, подписаться ра. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.